дилгир шудам аз шаб шудан, чун ҳар вақте шаб мешавад танҳоӣ бо ман рӯбарӯ мешаваду маро ба саволҳои ҳаррӯзаш девона месозад. ман хамӯш мешинаму танҳоӣ ба суол додан шурӯъ мекунад. мегӯяд, чаро ту ӯро дӯст медоштӣ, вале ӯ туро дӯст намедошт? чаро ту бо ӯ будан мехостӣ, вале ӯ намехост? чаро ту дили ӯро неву, ӯ дили туро шикаст? чӣ шуд, ки аз ҳам ҷудо шудед? сабаб чӣ буд, ки ӯ туро бо танҳоӣ гузошту рафт? азизи бевафои ман, биёву ба ин суолҳо худо ҷавоб диҳ, чун ман дигар тоқати ин гуна савол